Хурсанд гӯед, бо сари баланд. Тамошо кун. Гурез гурез не. Отправка во. Тамошо кун. Шамсулло армия рафта. Шамсулло. Шамсулло, я нигоҳ кун. Тамошо кун. Шамсулло. Як нигоҳ кунед. Ана Шамсулло. Вот армия. Вот и Шерхан отправляем. Армия рафтост, кирилсат, армия рафтост. Вот Воронеж будет служить. Воронеж, СНГ. Вот Шамсулло. Казанский вокзал. Казанский вокзал, вот, провожаем. Вот из Казанский вокзал. Вот. Вот. Вот наш солдат.